санаи 22 сентябр дар Тоҷикистон рӯзи рӯйдакӣ аст. миллати кӯҳанбунёд ва соҳибтамаддуни тоҷик дар таърихи инсоният бо дастовардҳои бузургу шоистаи худ дар илму адаб ва фарҳанги ҷаҳонӣ шӯҳрат дорад. мо тоҷикон бо бузургони илму адаб ва нобиғаҳои оламшумуламон ки чеҳраҳои дурахшону мондагори худро дар таърихи тамаддуни ҷаҳонӣ гузоштаанд ифтихор дорем. яке аз чунин нобиғагон устод Абу Абдуллоҳи Рӯйдакӣ мебошад. дар китобхонаи вилоятии оммавӣ ба номи Тошхоҷаи Сирӣ маҳфили илмии адабии мафҳуми ваҳдат дар ашъори Абу Абдуллоҳи Рӯйдакӣ ба муносибати рӯзи рӯйдакӣ доир гардид. директори китобхона дар суханронии хеш иброз дошт ки устод Абу Абдуллоҳи Рӯйдакӣ асосгузори адабиёти классикии тоҷик маҳсуб шуда нобиғаи беназири таърихи миллати тоҷик эътироф шудааст. муҳимтарин хизмати ин абармарди адабиёт бо осори бебаҳояш он аст ки дар ташаккули забони адабии тоҷик ва ҳифзи он хизмати таърихӣ ба анҷом расондааст. осори устод Рӯйдакӣ маъниҳои гуногунро фарогир буда бештар мавзӯъҳои умдаи ҷомеа, замону макон, фалсафа, ҳикмат, ахлоқ, панду насиҳат, башардӯст будан ва тасвири табиатро фарогир мебошад. абиёти панду ахлоқии устод моро ба ҷавонмардиву ростқавлӣ, илмандӯзиву фарҳангдӯстӣ даъват менамояд ва дар замирамон некиву накӯкорӣ, муҳаббату садоқат мепарваранд. устод Рӯйдакӣ бо осори саршор аз панду насиҳат, бузургдошти илму дониш, накӯкорӣ ва инсондӯстӣ ҳамчун пири шоирони тамоми дунё пазирифта шудааст. тавре президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иброз доштанд, дар таърихи пурифтихори миллати соҳибтамаддун ва кӯҳанбунёди мо агар Исмоили Сомонӣ бо бунёди аркони давлатдории миллӣ, гиромӣ доштани фарҳангу арзишҳои маънавии ниёгон ва ба сатҳи давлатӣ бардоштани забони тоҷикӣ хизматҳои шоён карда бошад, Абу Абдуллоҳи Рӯйдакӣ бо осори гаронбаҳо, сухани равону шево ва дурдонаҳои нодири ашъораш ба адабиёти тоҷик асос гузошт. ба ривояти суханбарон ба он ашъоре ки боқӣ мондааст, шеъри ӯро ман шумурдам 13 рахсат ҳазор, гӯё ба 1 миллион 300 ҳазор байт устод Рӯйдакӣ шеър гуфтааст. аммо мутаассифона имрӯз то замони мо ҳамагӣ то 1000 байт ва камтар аз он шеърҳо ман ашъори ӯ боз мондааст ки ин шеърҳо, ин сурудаҳо ҳам аз таркиб аз таскираҳо, аз луғатҳо, аз манобеъи гуногуни адабӣ берун оварда шудаанд. яъне аз устод Рӯйдакӣ мутаассифона то имрӯз масалан ба истиснои чанд ғазалу рубоиву порчаҳо аз маснавиҳояш асари масалан калонҳаҷми масалан ё маснавии достон боқӣ намондааст, вале ҳамин осори бозмондааш ҳам далолат аз нубуғу аз шӯҳрату аз ҷойгоҳи баланди ӯ дар адабиёти миллии мо мекунад. устод Рӯйдакӣ аз он абармардони адабиёти олам аст ки баландтарин мақоми суханвариро дар сатҳи ҷаҳонӣ тавонистааст соҳиб шавад ва сазовори унвони устод гардад, ки дар таърихи адабиёти кӯҳани мо ин унвонро танҳо ба ӯ шоиста донистаанд. устод Рӯйдакӣ бо шеърҳои худ асоси сабки хуросониро гузошт, мактабе ба вуҷуд овард ки адабиёти тоҷик аз он сарчашма гирифт. баъд аз даргузашти Рӯйдакӣ бисёр шоирон ба эҷодиёти Рӯйдакӣ пайравӣ намуданд, зеро забони соддаю оммафаҳм ва тарзи баёни равони каломи Рӯйдакӣ барои шоирон намунаи ибрат буд. ҳамчунин дигар иштирокдорон пиромони таҷлили рӯзи Рӯйдакӣ андешаронӣ намуда иброз доштанд ки имрӯзиён ворисони ин шоири ширинкалом мебошанд. барои ба насли наврас талқин намудани мақом ва манзилати устод Рӯйдакӣ дар рушд ва нигаҳдории забониноби тоҷикӣ ба муносибати рӯзи Рӯйдакӣ дар ҳамаи муассисаҳо, маҳфилҳои илмию адабӣ ва дигар чорабиниҳои фарҳангӣ пешбинӣ шудааст.